Кунед, мукофоти марра якта буз 200 сомонӣ. Мукофоти марра якта буз 200 сомонӣ. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Диёр! Диёр паҳлавон, ҳаракат кун, маррава каш. Якта буз 200 сомонӣ. Ҳаракат кун, паҳлавон. Ҳа, Диёр! Мустаҳкам дор, ҳа, Диёр! Қандата зан. Диёр! Диёр. Як буз 200 сомониро аспи деҳаи Чашмасор бо номи Аланга аз они устон Наим Қаюмов, паҳлавон Диёр аз шаҳристон. Афросиёб паҳлавон, ҳаракат кун, Афросиёб. Бо аспи Мерседес. Афросиёб! Бо аспи Мерседес. Якта қолин 300 сомонӣ. Бо аспи Мерседес. Афросиёб паҳлавон бо аспи Мерседес. Ҳаракат кун, Афросиёб, ҳаракат кун. Парто! Ҳало. Як қолин 300 сомониро асп аз шаҳри Душанбе, аспи Довуд бо номи Мерседес АМГ, паҳлавон Афросиёб. Як қолин 300 сомониро аспи Баҳриддини Зарафшонӣ бо номи Марадона, паҳлавон Гулмуҳаммад паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Гали гул. Чхел. Ҳало, ҳало, ҳало. Гулмаҳмади. Якта қолин 300 сомонӣ ва Тоҷикистон бо баландиаш сари болои мо. Қисмату ояндаи хешро надонад одамӣ. Ман бидонам, Тоҷикистон қисмату фардои ман. Ҳа, паҳлавон! Об! Паҳлавон, маро кашид. То бола парто. 500 сомонӣ аз номи Ёсинҷон, набираи Улуғбек Сулаймонов. Каниҳа. Акоҷон, ҳаракат кун, Тӯйчибой. Зенит, Зенит. Ҳаракат кун, Тӯйчибой. Каниҳа, ҳа, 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 ҳа. Парто, Тӯйчибой, парто, парто, парто. О, парто! Не, не. Дав занон гӯед, дав занон гӯед. Кардаги дар занон, дар занон, дар занон. Мукофоти марра 500 сомонӣ аз номи Ёсинҷон, набираи Улуғбек Сулаймонов. Кане, ҳаракат кун, паҳлавон, ҳаракат кун, ҳаракат кун. 500 сомонӣ аз номи Ёсинҷон, набираи Улуғбек Сулаймонов. Ҳаракат кун. Парто! Дар майдон Ӯктам паҳлавон аз деҳаи Навобод бо аспи худашон бо номи Тӯру ҳунарнамоӣ мекунанд. 24-ум. Бо 20 дигар. Паҳлавонро ҳаракат кунед. Мукофоти марра якта қолин 300 сомонӣ. Жандараз! Жандараз! Паҳлавонро ҳаракат кунед. Буза бинанда, буза бинанда. Ҳаракат кун, паҳлавон, ҳаракат кун. Якта қолин 300 сомонӣ. Мукофоти марра якта қолин 300 сомонӣ. Тӯйчибой, ҳаракат кун, Тӯйчибой. Зенит. Тӯйчибой паҳлавон бо аспи Зенит. Ва паҳлавоно, лаҷома надоред. Паҳлавоно, лаҷома надоред. Ҳаракат кун. Тӯйчибой паҳлавон. Обо. Ҳей! Шу, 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 шу. Якта қолин 300 сомонӣ. Каниа, Сироҷ. Сироҷ, ҳаракат кун. Сироҷиддин паҳлавон бо аспи Европаи бобои Турдӣ. Ҳаракат кун, омадӣ, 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 парто! Ало, парто, парто, парто! Парто! Ой, Назар! Ой! Дуруни давра ва даромадӣ дузӣ дигар ба нарас. Шуд, шуд. Э, на баргет бото нарас ки. Ҳалол, Сироҷиддин паҳлавон. Якта қолин 300 сомонӣ ва Сироҷиддин паҳлавон марака. Бо аспи ноҳияи Айнӣ, деҳаи Урметан, асп бо номи Европа, соҳиби асп бобои Турдӣ. Шириншоҳ, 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 беспредел кати. Э, вай бине. Паҳлавон, ҳаракат кун, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Беспредел. Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Аз номи Зоваршоҳ 1000 сомонӣ, Шириншоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ бо аспи падарашон Шарофчӯпон бо номи Беспредел. Шириншоҳ молодец. Шириншоҳ, беспредел, а? Ягон хел эълон нест, ягон грамм 1 сомону 20 грамм дода намешавад. Паҳлавони ҷавоне, ки мебинед, Сипершоҳ ном доранд. Паҳлавон аз деҳаи Урметан, асп бо номи Бухоро. Тамом, тамом. Шоҳи Қурбон, бародаро, набираи Ниёзқул будааст, бародаро, илоҳӣ паҳлавон шавӣ. Номи аспа чӣ? Номи аспа? Бухоро, Бухоро. Асп бо номи Бухоро. Снайпер ми? Кани, Иззат паҳлавон, ҳаракат кун. Снайпер, снайпер. Асп бо номи Снайпер. Якта қолин 300 сомонӣ. Парто! Иззат паҳлавон бо аспи Снайпер 300 сомонӣ, якта қолин муборака. Як қолин 300 сомониро бо аспи Снайпери Беҳрӯз Замонов аз деҳаи Урметан паҳлавон Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ ба даст оварданд. Якта буз 200 сомонӣ. Кания, Ҷаҳон паҳлавон, Ҷаҳон паҳлавон, ҳаракат кун. Як сар буз 200 сомонӣ. Ҳаракат кун, паҳлавон. Ава, чандта бухоро. Каниҳа, Ҷаҳон, банда таза, парто. Як буз 200 сомониро аспи Шамсӣ Чӯпон, асп бо номи Океан, Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, ифтихори водии Зарафшон. Мукофоти маро якта буз, якта қолин. Майла, майла. Я бу телефон кет, я бу. Урун паҳлавон, ҳаракат кун, Урун паҳлавон. Якта буз, якта қолин. Кани, Урун паҳлавон. Якта буз, якта қолин. Урун паҳлавон, якта буз, якта қолин. Як буз, як қолинро Урунбек паҳлавон аз деҳаи Урметан, асп бо номи Мавҷи Дарё, аспи бобои Уралбой. Ҳаракат кун, паҳлавон Сироҷиддин. Искандар, Искандар. Искандар, Искандар, ҳаракат кун. Каш, каш, парто, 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 сарте. Эй. Давай, Искандар, парто, хандатаса. Ҳалол, Искандар, ҳалол буд. Аспи Олҷабой доктор Бода. Искандар паҳлавон аз ноҳияи Шаҳристон, аспи деҳаи Амондара, аспи акои Ӯлҷабой бо номи Золотой Корона. Ҳаракат кун, паҳлавон, ҳаракат кун. Мукофоти марра якта қолин 300 сомонӣ. Солим надорад ва буз, солим надорад, солимаш нест. Вай буза, гӯш кун, солимаш нест. Молодец. Рисоле, рисоле. Баландгӯятанги пиёдаҳо чепа гани ҳа. О! Муборакшо паҳлавон дар Ҳоле, ҳоле, деҳаи Амондара. Мукофоти марраи нав якта қолин 300 сомон. Як қолин 300 сомонӣ, аспи Олиммиллионер аз деҳаи Амондара бо номи Лангар. Муборакшоҳ паҳлавон аз деҳаи Амондара, яке аз паҳлавонҳое, ки мо ба он шахс мухлис ҳастем. Паҳлавонро ҳаракат кунед, ҳаракат кунед. Буз. Эрису асп омад, Эрису, Эрису омад. Иззат, Иззат. Гани ҳа, Исмат паҳлавон, эй! Як қолин 300 сомонӣ, Исмат паҳлавон бо аспи Абдуҷаббор Рӯҳулов бо номи Бандит. Больно мой сар. Мой сар. Акой бовар. Як ҳачосан ё не? Не, маълум. Як. Ана. Ана. Гани, ҳаракат кун, паҳлавон. Афросиёб. Афросиёб, Афросиёб, як сарбуз 200 сомонӣ. Афросиёб, ҳаракат кун. Афросиёб, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Гани ҳа, гани ҳа, ҳа, ҳанда таза. Это называется заказной реклама. Аз асари бостонии Панҷакент. Яктобуз 200 сомониро аспи Умедҷони Табиб аз шаҳри Панҷакент бо номи Малиш. Афросиёб паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунанд. Ту гулбоғи ҷаҳон бошад, миёни шаҳрҳои кӯҳнаи дунё ҷавон бошад. Шаҳри муҳаббатҷӯй чу ахтарҳои нурафкан ҷавониро нишон бошад. Ҳама хубони ҳусноро басо шайдои ҳуснобод, нидои булбулони гулпарасташ хушбиё бошад. Суруди рӯдакии машҳур чунон олам афрозаш мисоли арчаҳои кӯҳсорон бехазон бошад. Биё бар Панҷакенти ма зиёратгоҳи олам шуд, чун бегоҳи карамхонаш ҳамеша зарфишон бошад. Ба васат сарояд нисбати чун шоҳини борон, суруди дилравои ӯ суруди ҷовидон бошад. Мардуми сарбаланди шаҳри Панҷакент хуш омадед. Паҳлавоне ки дар майдон бибинед, Иззат паҳлавон, бародари Исмат паҳлавони Ёригӣ, асп аспи Ҷӯрабек Ҷӯраев бо номи Алмос, солим боз аз нав. Дарья Пандатаза. Giret, giret, er giret. Vay Şam giret, vay Şam er giret. Takı bekor. Takı bekor, takı bekor. Giret er bere. Як эй вайо. Ашари Панҷакент асити. Аси усто Худоқул бародарон. Паҳлавоне ки дар майдон мебинед, Қодир паҳлавон аз шаҳри Панҷакент, асп бо номи Мустанг, аспи усто Худойқул, 100 сомониро соҳиб шуданд. Дани ҳа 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 ҳаракат кун. Иззат паҳлавон, Маҳпаша. 1000 сомонӣ аз номи Шоҳрух Раҳмонов. Ҳало. 1000 сомонӣ аз номи Шоҳрух Раҳмонов, фарзанди ҳоҷи Абдуқаюм. Иззат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, аспи Ҷӯрабек Ҷӯраев бо номи Алмос. Дания, Тӯйчибой ҳаракат кун, Тӯйчибой. Пандатазан. Парто. Алалабо. Як қолин, як буз. Тӯйчибой паҳлавон аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон, аспи Ҷавоҳир Қоров аз деҳаи Урметан бо номи Тайсон. Дания, Маҳпаша. Пандатазан паҳлавон. Ҷафар паҳлавон бо аспи Никои Мутеулло 1000 сомонӣ ва маррака. Мукофоти марраи нав боз 1000 сомонӣ. 1000 сомонӣ аз номи Шероз Раҳмонов. Командир. А Искандар. Бисолим миҳа. Аспи Аждар. Аждар 0404. Марава ҳаракат кун, Диёр. Марава ҳаракат кун, марава ҳаракат кун. А Диёр, Диёр, марава ҳаракат кун. Диёр ҳаракат кун, 1000 сомонӣ аз номи Шероз Раҳмонов. А Диёр, а Диёр. Ҳаракат кун, Диёр, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Ҳаракат кун. Парто, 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 сарти, эй, парто. Эй, парто. Парто, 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 парто. Тофта биё, тофта биё, тофта биё. Искандар, тофта биё. Искандар, тофта биё. Яъне аз Сироҷ, ҳаракат кун, Сироҷ. Аспи бобои Турдӣ бо номи Арёл, Сироҷ паҳлавон аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон. Муборакшоҳ паҳлавон аз деҳаи номдори Амондара, аспи Беҳрӯз Замонов аз деҳаи Урметан бо номи Легенда. Муродбек паҳлавон, ҳаракат кун. 1000 сомонӣ аз номи Шерзод Раҳмонов, Шодрӯз. 1000 сомонӣ аз номи Шодрӯз Раҳмонов, фарзанди ҳоҷӣ Абдуқаюм. Дар майдон Муродбек паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ бо аспи ҳоҷӣ Маҳкамбой бо номи Ракетаи Ёрӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. Ба мисли бодпои ҳавоӣ баромад ба майдон Ракетаи Ёрӣ. Муродбек номарди паҳлавоне намуда, ҳамраҳи он даву тозӣ. Барои ҳунари воломақомаш сазояш тӯҳфаи қиматбаҳое. Искандар, Искандар паҳлавон бо аспи навхариди. 500 сомонӣ аз номи бобои Шонадирбой ва 200 сомонӣ аз номи Аллаёр Камандир. Дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад Искандар паҳлавон аз ноҳияи Шаҳристон бо аспи Устонаим Қаюмов бо номи Аланга. Мукофоти марра 1000 сомонӣ аз номи Қамаров Ҷамол. Эшон, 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 эшон овард. Эшон Порон, Эшон Порон ҳатто яке аз паҳлавонои соҳибтаҷриба, яке аз ветеранҳои бозии бузкашӣ. Аспи шаҳри Панҷакент, деҳаи Навобод, соҳиби асп Раззоқ Тансор Диско, асп ба номи Император. Якта панҷту Раззоқ, Раззоқ, якта. Аҷа, аҷа, чими, чими. Кайфа шогирдест дар ҳайрат кунад устодро? Меҳри устод аз падар пеш аст ва аз падар устод. Аз номи мардуми деҳаи Урметан. Афросиёб, Афросиёб, ҳаракат кун. Афросиёб, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Қанда таза. Э, Муборакшо, ям инҷи биё, инҷи биё, Муборакшо. 1000 сомонӣ аз номи мардуми Урметан, аспи Шаҳзод бо номи Лидер аз ҷамоати Лоиқ Шералӣ, паҳлавон Афросиёб. Исма. Исмат, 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 ҳаракат кун, тезтар, тезтар, тезтар. Исмат, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Парто, парто. Топ дода парто, топ дода парто. Не, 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 чӣ тамом? Топ дода парто. Дар майдон Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ бо аспи Ҳасани Ёригӣ бо номи Чемпион ҳунарнамоӣ мекунанд. Солим боз аз нав. Тоз. Топ дода парто. Топ дода парто. Бачаҳо ором шавед. Яъне ҳа. 1000 сомонӣ аз номи Беҳрӯз Абдуллоев. Мукофоти марра 1000 сомонӣ аз номи Беҳрӯз Абдуллоев. 1000 сомонӣ аз номи Беҳрӯз Абдуллоев. 1000 сомонӣ аз номи Беҳрӯз Абдуллоев ва Сироҷ. Ҳа Сироҷ. Парто, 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 парто. Чанд сомонда парто, чанд сомонда. Чанд сомонда парто. Чанд сомонда парто, чанд назарани намегирӣ. Чанд сомонда парто. Ҷаҳон барзанон! Ҷаҳон барзанон! Барзанон, барзанон, барзанон! На, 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 на парто! Ҷаҳон на парто! На парто, на парто! На парто! Дар замони парто дуртар бар, дуртар, дуртар! Ҳа, ҳаракат кун паҳлавон. Марама ҳаракат кун паҳлавон. Исмат, бо Исмат. Ҳа, Исмат. 1000 сомонӣ аз номи Беҳрӯз Абдуллоев. Даня, маҳкам ша, ҳаракат, ҳаракат кун. Парто, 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 парто. Исмат! Исмат! Не, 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 не. Не, дар замонда парто, дар замонда. Дар замонда парто. Дар замонда парто, 1000 сомонӣ мукофоти марра. Паҳлавоне ки дар майдон ҳунарнамоӣ мекунанд, сокини деҳаи Дашти Қозӣ Табрез паҳлавон. Муваффақиятҳоро хоҳон ҳастем. Аз майдон баро пиёда, пиёда аз майдон. Э, пиёда баро. Э, пиёдаҳо, гапа таъсирашо мефаҳмӣ ё не? Фурқат. Паҳлавон ҳаракат кунед. 1000 сомонӣ мукофоти марра аз номи Беҳрӯз Абдуллоев. Марра кашад. Э, пиёдаҳо аз майдон бароятон. Э, пиёда! Ёни фармон атос паҳлавон. Ҳаракат кун, ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат. Ёни фармон атос паҳлавон. Ҳаракат кун, ҳаракат. Тор, тор! Натор! Аз номи Беҳрӯз Абдуллоев 1000 сомонӣ Афросиёб паҳлавон бо аспи шаҳри Панҷакент Гренди Акои Парвиз. 600 сомонӣ аз номи Доруҷон. Мукофоти марра 600 сомонӣ аз номи Доруҷон. Паҳлавоно. Яъне ҳаракат кун, ҳаракат кун, ҳаракат кун, Исмат. Исмат паҳлавон, парто. Исмат паҳлавон асп аз ҷамоати Лоиқ Шералӣ бо аспи Ҳасани Ёригӣ бо номи Чемпион. Маҳкам ша, маҳкам ша, ҳаракат кун. 500 сомонӣ аз номи Довуд Ҳоҷиев, соҳиби асп бо номи Мерседес AMG. Фармон паҳлавон, чемпиони Зарафшон. Ҳаракат кун. Дания ҳаракат кун, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Дар замонда биё. 500 сомонӣ аз номи Довуд Ҳоҷиев, соҳиби асп бо номи Мерседес AMG. Телефони гӯшнагӣ ёфтӣ рафта соҳибаш биё, аз одами ёфтагӣ соҳибашо дода биё. Ҳаракат кун, марра каш, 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 каш. Марра ҳаракат кун. Эй, берун аз марра. Илтимос. Панҷсад сомонӣ аз номи Довуд Ҳоҷиев, соҳиби асп бо номи Мерседес AMG. Ҳаракат кун. Ҳаракат кун, марава каш. Аспи ки буда то? Ҳаракат кунед паҳлавон. 500 сомонӣ аз номи Довуд Ҳоҷиев, соҳиби асп бо номи Мерседес AMG. Афросиёб, марава ҳаракат кун, марава ҳаракат кун, Афросиёб. Марава ҳаракат кун, марава ҳаракат кун. Марава ҳаракат кун, ҳаракат кун, ҳаракат кун. Ҳаракат кун, Афросиёб, ҳаракат кун. Парто, парто, парто. Парто, ҳало. Дӯстони азиз, Афросиёб паҳлавон аз деҳаи Яккахона бо аспи амакашон амаки Набишоҳ бо номи Шабдиз. Шабдиз. Байни ҷумла мухлисону доварон медавиданд ҳамаи бозингарон. Бо саманди Шабдизи комёб ҷои аввалро гирифт Афросиёб. Ана ина зуд. Дӯст дар дасти паҳлавоне ки бо аспи оҳанин ҳаракат мекунад. Асп бо номи Зил. Накашетон, накашетон паҳлавоно. Ha, болош буромдан зӯр буд. Кане ҳаракат кун, ҳаракат кун. Ҳаракат кун, ҳаракат кун паҳлавон, ҳаракат кун. Паҳлавон ҳаракат кун, ҳаракат кун. Ҳаракат кун паҳлавон, ҳаракат кун. Паҳлавон ҳаракат кун, ҳаракат кун паҳлавон. Болош хокистаран буда. 500 сомонӣ аз номи Довуд Ҳоҷиев, соҳиби асп бо номи Мерседес AMG. Мошини зӯр акӯ ёфтан ина. Мукофоти марра 500 сомонӣ. Ҳаракат кун, ҳаракат кун. Дамир Порвон кани бинем чи чӣ ҳаракат мекунӣ, кани ҳа. Парто, хандата зан Дамир. 500 сомонӣ аз номи Довуд Ҳоҷиев, Дамир паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, писари Ҳазрат, асп бо номи Яккатир, аспи падарашон Ҳазрат. Ромиёни халманатозе! Шарлара дорими! Мукофоти марра 1100 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. 1100 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. Мукофоти марра 1100 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. Мукофоти марра 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. 1100 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. Берун ба ғалтӣ, берун ба ғалтӣ. Дар занонду оварда партои паҳлавон. Дар занонду оварда парто паҳлавон. Якта телефони мобилӣ гум шудагӣ будааст. Агар ягон кас ёбад биёрад, соҳибаш кофта гаштааст. Телефонро ба номи почак бироварда ягон ҷо бурафт мегуфта. Ҳаракат кун. 1100 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. Парто охир! Парто! Дар назар ни. Аз номи Ҳоҷи Иқбол 1100 сомонӣ. Шер паҳлавон дар майдон ҳунарнамоӣ мекунанд бо аспи Асад аз ёрӣ. Мукофоти марра 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. Яъне ҳаракат кун, ҳаракат кун, биёр. Искандар ҳаракат кун. Искандар ҳаракат кун. Ҳаракат кун Искандар. Омад, омад, омад. Ҳаракат кун паҳлавон. Ҳаракат кун Афросиёб, парто. 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Иқбол. Афросиёб паҳлавон бо аспи ҷамоати деҳоти Сарразм, аспи Қурбон бо номи Бухоро. Мукофоти марра 1000 сомонӣ. Ҳаракат кун, бая. Ҷаъфар фалон парто. Шуд. 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Довуд. Ҷавҳар паҳлавон аз деҳаи Суҷина ҳунарнамоӣ мекунанд бо аспи бобои дӯст, падари бародарон Эраҷ ва Афзалшоҳ аз деҳаи Қумоқ бо номи Зараби Зарафшон. ҳамин барои мардуми Урметан ман дошта коштини Ҷаъфар бошад. Ҳайҷон, Ҷаъфар якта хизмат кун, якта. Дар ҳар вақту ҳар макон, дар бозиҳои ин замон бо Зараби Зарафшон ғолиб шуд Ҷавҳар паҳлавон. 150 сум мемона, таке мебиёд. Ҳозир Афросиёб мурдаи бурда мепартод. Афросиёб, инҷа биё, е, инҷа биё, охи, бебиё. Баи халқ, баи кӯб, инҷа биё, инҷа биё, инҷа омада исто, омада инҷа исто. Вай, така ба ҳай нагӯ, инҷа биё. 100 сомони таки замин. Вақ мурдамун чима команда мекунед? Ман медонам чӣ кор кардани. Таки ҳозир замин 100 сомонӣ аз номи канали Умед Видео, 100 сомонӣ добавка замин итон 200 сомонӣ. Шумо мехоҳед, ки маъраки марак вайрон шад, аммо ман намегузорам. Ман маъракаи вайрон кушудама намемонам. Урунбек, Урунбек, Урунбек. Ана Урунбек биёрад. Раҳмат, акои Урал омадад, якта танс мекунад. Ура! Афросиёб, инҷа бия. Номи асп чӣ бошад? Афросиёб, куҷо рафти, э бача? Э, навар такая! Ягон грамм солим надорад, таки зеба пас. Куҷо рафти, э? Мана. Афросиёб, кани? Э, мақом Афросиёб ёфти. Инҷа биё. Урин танка асп бо номи Мавҷи Дарё. Аспи бобои Уралбой. Афросиёб, таки бастагӣ. 100 сомон аз хазина ва 100 сомон аз номи канали Умед Видео ва аз номи подписчиконаш паҳлавон Урунбек паҳлавон аз деҳаи Урметан, асп бо номи Мавҷи Дарё, аспи амаки Уралбой. Таки чой бастагӣ, Афросиёб. O'zan андохта бурда стол ба ман партои додо солим эълон мекунад. Якта мардум ба хизмат кун. Не, вай намебара, вай додаши хидмат шаҳад накараса. Акои Сафар. Бардори қошма o'zан накарам. Акои Сафар. Акои. Марди марди набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигири марди. Ҳар рӯз ҳар рӯз бихизмат бипурс, агар ту марди, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? Афросиёб, парто ана шуни ҳама тавони. Дӯстони азиз, мукофоти марра автомашинаи сабукро, автомашинаи сабукро. Паҳлавона, ҳаракат кунед. Мукофоти марра автомашинаи сабукро, автомашинаи сабукро аз номи Берӯз Замонов. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Автомашинаи сабукро аз номи Берӯз Замонов. Вале, ҳаракат кун. Бузи охир. Бузи охир, бузи охир, автомашинаи сабукро. Аспи Толиб. Як автомобили сабукрав аз номи Беҳрӯз Замонов. Дар майдон аспи Ҳоҷи Довуд бо номи Мерседес АМГ ҳунарнамоӣ мекунад. Савораи асп яке аз чемпионҳои водии Зарафшон, ифтихори мо, Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, фарзанди Ҳоҷӣ Фармон ҳунарнамоӣ мекунанд. Мусобиқаи бузкашӣ дар деҳаи Урметан ба номи Ҷаҳон паҳлавон бо аспи овозадори Довуд Ҳоҷиев, асп бо номи Мерседес AMG, мукофот автомашинаи сабукро. муборак. Аз Душанбе, пойтахти тоҷикон, аспи Довуд Мерседес омад аён. Баҳри хушҳолии ҳар пиру ҷавон, рӯи он биншаста омад ҷаҳон. Диёри номдор асти ту Урметан, Зарафшонро зарафшони ту Урметан. Саховатманд мардонат, дуогӯянд пиронат, чу Беҳрӯзу Муқим фарзона, фарзандони Урметан. Умри худ барбод кардам дар талоши зиндагӣ, кӯҳи олам бод кардам дар талоши зиндагӣ. Қоматам хам гашт, чашмам хира поларзон шуд, чанг бо фӯлод кардам дар талоши зиндагӣ. Ҳарчи кардам, зора кардам, ҳеҷ ӯ розӣ нашуд, тарки илм устод кардам дар талоши зиндагӣ. Рози дил ногуфта монду дарди дил пинҳон шуд, маърака обод кардам дар талоши зиндагӣ. Чор тараф дар тагу тозам, кай илоҷи ӯ кунам, ҳамчу мурғ фарёд кардам дар талоши зиндагӣ. Дар даҳон дандон намонд, ки нони беминнат хӯрам, нафси худро шод кардам дар талоши зиндагӣ. Ҳар саҳар мехезаму рӯ сӯи қибла мекунам, саҳви худ пайдо кардам дар талоши зиндагӣ. Гардани каҷ мунтазири пеши номардон шудам, душмани худ шод кардам дар талоши зиндагӣ. Эй бародар, ҳеҷ гоҳ ғофил зиёди ҳақ мабош, дарси дил имдод кардам дар талоши зиндагӣ. Кори ҳақро пеша гиру дар байни ноаҳлон мабош, дер боз фарёд кардам дар талоши зиндагӣ. Хотири хеш ҷамъ дор, хотири хеш ҷамъ дор, муқимӣ осуда бош, бо фақирон ёр бош дар талоши зиндагӣ. Муқими Маннониён. Дар паноҳи Худованди якто бошед то барномаҳои оянда. Тансиҳату хонаобод бошед. Ба канали мо аъзо шавед, то ки рӯҳу илҳом гирифта бошем. Наворро паҳну парешон кунед, лайкҳои худро гузоред ва аз бари мо дур набошед, то яктонимто газандаҳо ба мо ҳамла накунанд.